ҳар як ноҳияи ҷумҳурии тоҷикистон дар мадҳи аввал меистад. ирсоли тӯб аз ҷониби Нозим Бобоҷонов хеле ҳам баланд ва дарвозабон Шаҳзод Шамсиддинов хеле ҳам хуб тӯбро дошта гирифт. раводу бозиҳои гурӯҳӣ баргузор нашанд. ҳоло Илҳом Баротов зарба мезанад ҷониби дарвозаи Хуҷанд, аммо зарбае ки бо пои рост иҷро шуда аз ҷониби ҳоло зарба Илҳом Баротов ва Матросов хеле ҳам сейви олӣ анҷом медиҳад дарвозабони дастаи Хуҷанд ва бубинед ки гузариши Нозим Бобоҷонов бисёр ҳам хуб боло партоби ба ҷаримагоҳ ва ирсоли зарба гол. ҳисоб кушода мешавад дӯстони арҷманд. Шаҳзод Шамсиддинов ва худи ҳамлагари дастаи Хуҷанд ҳам аз ин зовия хубтар аст дидан. зарба бо сар иҷро шуд, бо як расиш ба замин ба кунҷи дарвоза рафт. эҳсон пас ба канор Фирдавс Чакалов партоби ба ҷаримагоҳ ва бисёр васиати хавфнок гол. ҳисоб 2-0 дӯстони арҷманд ва бубинед ки боз ҳам Артём Сердюк дар ин вазъият тавонист дарвозаи Сарафшанро рахна кунад ва партобе ки аз ҷониби Фирдавс Чакалов иҷро гардид ба қисми аввалии бозӣ. биёд мутаваҷҷеҳ шавем. партоб ё ирсоли Фирдавс Чакалов бениҳоят хуб ва дар қабати дуюм ҳар ду дифоъгари дастаи хуб ба дӯстони арҷманд садои хуштаки довар Саидҷон Зайниддинов аз анҷоми нимаи аввали вохӯрӣ миёни дастаҳои майдон мешавад. ин ду тағйироти Маҳмадҷон Ҳабибуллоев чӣ натиҷа медиҳад ба дастаи Сарафшан дар қисми дуюм вақт нишон медиҳад. ҳоло дар оғози гузориш биёед дӯстони арҷманд бо ҳайати дастаҳои Сарафшан ва Хуҷанд ошно мешавем. хуб ҳайати дастаи Хуҷанд боқия фало имконият ҳаст барои футболбозони дастаи Сарафшан. Отабек Каримов ирсоли тӯб заминӣ ва бубинед ки чӣ гуна лаҳзаи хавфнок дар оғози қисми дуюм аз сӯи футболбозони дастаи Сарафшан натавонист ин вазъиятро хубтар анҷом медиҳад. зарба гол. гол дӯстони арҷманд. Илҳом Баротов ҳисоби бозиро тағйир медиҳад. 2-1. энержии хеле ҳам хуб ба майдон омаданд ва партоби Отабек Каримов бо гол. ҳоло имконият барои Парвиз Боқиёхунов зарбаи аввалини Хуҷанд дар қисми дуюм. Сердюк зарба аз масофаи дур ва бисёр вазъияти хавфнок барои Сарафшан, аммо Нозим Бобоҷонов ба тӯб расида наметавонад. беҳтарин шонс буд барои Нозим Бобоҷонов дӯстони арҷманд. натиҷаҳои хеле хуб нишон медиҳад ва метавонем бозии Хуҷанду Файзкандро бозии марказии давр ном барем. Нозим Бобоҷонов партоби ӯ ба ҷаримагоҳи дастаи Сарафшан ва Отабек Каримов ва ин дафъа дарвозабон Олимов. ҳоло партоби Акбар Зуфаралиев ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд зарба ва гол! ва гол! ҳисоб 2-2 дӯстони арҷманд. он қадар намоён набуд, аммо дар ин вазъият бисёр дақиқ тӯбро ба кунҷи дарвоза равон кард ва Фирдавс Чакалов аниқтараш натавонист муқобилият анҷом дода. пас ба марказ Ёдгоров зарбаи ӯ аммо бенатиҷа ва акнун зарба иҷро мешавад. боз ҳам футболбозони дастаи Сарафшан ва гол. ҳисоб 3-2, аммо дар зарбаи сеюм футболбозони Сарафшан муқобилият нишон дода натавонистанд. худи Сердюк ҳамларо оғоз кард, паси ӯ ба Далер Ёдгоров буд. зарбаи Ёдгоровро баргардониданд ду маротиба, аммо дар ин лаҳза ҳимоятгарони дастаи Сарафшан каме фориғболӣ карданд ва имкон доданд ба Артём Сердюк ки зарбаро ҷониби дарвоза иҷро намояд. ҳамлаи навбати дастаи Хуҷанд Абдулмумин Забиров партоби ӯ хеле ҳам мувофиқ. фурсат барои дастаи Сарафшан. зарбаи хуб буд аз ҷониби Фирӯз Раҳматов, аммо ба самти дигар. 5 дақиқа илова кардаи довар ба поён мерасад дӯстони арҷманд. ҳисоб 3-2 ва ҳамин тавр Хуҷанд дар дерби суғдзамин дар сафар дар майдони дастаи Сарафшан